Салом алейкум бародари азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Ҳаматон хуб ҳастен, саломат ҳастен. Магазини Риалфон қад шумо ҳам суҳбат ҳастем. Хуб, ёбдем. И посылкаи як бародар монда равон карда будем. Ҳамин посылкаро тарафи Екатеринбург, тарафи Уфа равон карда будем. Ва бародар мо телефона давно заказ карда буд. Ва полчат кард, рафт так буд. Телефон масад настройкаш карда, телефон запечатни равон карда будем. Телефон полчат кардааст. Ва як ҳафта истода буд. Баъди вай гуфт ки телефон мақсад ҷӯш ширеста дода. Гуфтем хорошо брат, намша телефон рӯи кун, ҳозир мебинем чӣ проблема дорад. Барои ки мисол мо қадар видеомо намеек, мисол проблемаша, причинаша амхеликин вай бардормо кардааст накардааст, хабар надорам. Ҳозир бошем телефона полчат кардем ҳамин роз, ина худо хоҳад мекушемаш. Ва кадар кушода равон кардем худшадени, ми боша худо ма ҳаматона барои фаҳмондантон. Ин телефон худаш бародари азиз, телефони Samsung A54 гирифта будан. Ва Samsung A54 телефони сафедаш 856 тага. Биё иҷа бишитрам, уштоби ки рост набесе, видеомо канда дарозтар меша, уштоби ҳаматон тайёр бошен. Ва информация полезна барои худтон бигирен. Samsung A54 телефон идеальни состоянии на опачка бигем, чётка, телефон ягон проблема надорад, фақат бародармон телефона то ҷое ки ман медонам, хайлая я ҳафта истода бурдага. Телефона хушу ба фикри ман настройка кардаги нест. Ай ҳамин ҳисоб телефон камтар гарм шуда. Ва алейкум салом, марҳамат. Гарм нест, саломат боша. Кен я корам маса ютуба тамошо карда омадем магазин. Ва ҳозир боша телефона гирон мекунем, нигоҳ кунем бародари азиз. И акай Муҳаммад ба фикри ман. Акай Муҳаммад. Ина телефончаша гирон мекунем акай Муҳаммада. Ва ҳозир як баром мебинем ки настройкаша дуруст карда ё ки не. Ҳар як телефоне ки нав мехарем, фарқ надорад. Samsung, Redmi, Realme, кадом телефон боша қариб 1 сол мешавад ки ҳамин хел компанияҳо қоида бозӣ буроварда, яъне ки бигем ки хели нағма буроварда, яъне ки агар телефонта то обновид накунӣ ва программои нав обновид карда набесиша, телефонро нагрузка мешавад. Нагрузкаши дар куҷо қуввара мегирад, ай батарейка мегирад. Ягон вақт ай памят кам карда наметавонад, ё ки ягон вақт дига ай процессор кам карда наметавонад. Фақат қувваш дуруш ба батарейка мерасад, ба ин худи батарея бисёртар мехӯрад. Ва ба ҳамин ҳисоб бародари азиз, ҳар як вақте ки телефон мехарем, хоҳиша шумо карда мешавад ки телефонтона обновид кунед. Телефонро обновид кунед, программои доштагиша обновид кунед, чтоб ки телефонда нагрузка набиёд. Нигоҳ кунед, обновид ама шумо дар чӣ мефаҳмед, хушрӯак гӯш кунед. Чӣ ай обновидиш? Мисол нигоҳ кунед. Обновид программа масаб обновид мешавад, чизои нав добавид мешавад дар программа, лекин шумо до сих пор ба ҳамон версия кунагӣ кор мекунед. Уже аллакай бигем ки сервиси ҳамон программа дига шидага, обновид шидага, шумо ҳамон система пешниҳод кор мекунед, телефонам масалан программа нагрузка мешавад. Программа нагрузкаши якта дута программа нагрузкаши, яъне ки зиёдтӣ кард, бигем ки коркунӣ зур омад ва қуввараи батарейка мегирад. Ранг чизи оддӣ, агар дар аробае ки мисол 4 баллон 2 баллон дорад, ҳамон бора чӣ қадар бисёртар зади, аробара кашида бурданаш ҳамон қадар мушкил мешавад. Хитон мисол чиста ба деҳқонӣ фаҳмондистантон намехед, ё ки бигем ки дар як мошини боркаш агар ки бора камтар зади, чиха мераваду, ё ки бори вазмин зади, чиха меравашад. Ира ранги ан ҳамин чиза, ё ки баллонот агар ки дам дошта бошад, хушрӯ меравад, дам надошта бошад, безе меравад. Ман чиста шуморо ба забони кӯчагӣ, ба забони химо фаҳмондистам. Агар ба системаи техника фаҳмонам, яки биҷа биём ба системаи техника мефаҳмонам чӣ хелияд. Ина ба забони техника Wi-Fi гирон мекунем. Ҳозир Wi-Fi гирон мекунем, Wi-Fi Умедҷон техноблок чи Риалфонда опа. Wi-Fi да гирон кардемаш. Wi-Fi да добавить мекунем, нигоҳ кунем. Wi-Fi добавить карда баробар уже алка обновлениёш мебурад. Десен. Телефон до конца настройка шидагӣ нест. Заряди телефон нигоҳ кунем 41% ва телефон нигоҳ кунем. Аввал настройкаш мекунем, якм очирад. Ина настройкаош рафтеса. Ина обновление программош рафтеса алака инҷа. Нигоҳ кунем, инҷа гуфтага ки ин программо обновид карда шавад. Ҳозир обновид чото интернети моро сиз кор кардасай. Чӣ ба интернет кор кардасай? Так. Подключение сети без интернета. Ага, ҳозир як дақиқа. Wi-Fi ҳозир мо як борга бинем айса. Ота Ҳусейн Wi-Fi кор кардасай? Wi-Fi куҷо мондаган? Wi-Fi иҷода кор кардасай, инҷа да Wi-Fi. Хоб, ин ҳозир ин видеоам канда дарозтар мешавад, но зато видеои информация полезна барои худтон мегирам, умедворам. Хоб, бухол бисети. Чё-то не то. Чӣ ба Wi-Fi хел шидастай? Ман якум бор фаҳмидастам. Дори интернет худат? Wi-Fi падаш карда метавонӣ? Аздаш карда метавонӣ?
телефон. Файда проблема бромад бахшиш бардор азиз. Ана ки Wi-Fi тугри кардем айса ниёкнед. Вақте ки дери настройка медорен, инҷа нишон метиҳад шумода. Ина обновление по. Обновление по ро зер кунед, ана инҷа бояд обновид шавад. Телефон инҷа дар инҷа обновидш мебурад. Баъди вай дем роҳуш. Дарин Play Market медорен. Билин Play Market ки дромаден инҷа нишон метиҳад. Ина дарин Play Market. Вот. Болои ҳамин ҳарфи ада. Ай шумо мумкин аввали ҳарфи хито мешавад. Инҷа управление приложение аст, и устройство. Ҳамиро мезанед ёки доступни обновление 22 программа. Болои ҳамин зер мекунед ёки обновид шудаги нест ягонта ҳамин программо. Инҷа ҳама ҳамино сервиси ҳамин телефон худ шай. Когда сервиси телефон обновид шудаги нест, чӣ хеле гуфтам нагрузка мешавад, телефонда зур мебиёд. Ҳамиро бояд обновид кардан монда кора. Ҳамаша бояд обновид кунем. Ана иношам. Инош чӣ ба неудалоз восстановить. Ҳама ҳамиро роз мо восстановить мекунем, худо хоҳад обновидш мекунем. И иншоалло бо кортини телефона мебинем. Ва дальше мерем, бо куҷо даст иҷа барои обновление карданаш. Бо як қисмати дига дорад, ина иҷа даст. Даруни программаи худаш Samsung. Так. Wi-Fi бо проблема бро. Чо таим телефон Wi-Fi чано телефон гади рост нагирифт. Wi-Fi кор накеса? Хоб боз я Wi-Fi дига гуфтам кукани ба Wi-Fi дигари подключат кунем. Хоб ина Wi-Fi ди подключат ши, ина Wi-Fi дигари мебинем нигоҳ кунем. Так бо подключат чи я мекиша гирон меша. Хоб. Ане Samsung медрой. Амиҷанам бояд программаро нишон мудиҳад ки кадом приложениеро обновид кардан ко, кадомаш обновид кардан дар кориш обновид дидесе 42 обновид ай. Ина бо обновид бровардеса, ина обновид. Ҳамиёро ки агар до конца будуш накунен, телефонда нагрузка мешавад. Ҳозир худо хоҳад, ман иноро ҳамаша обновидоша буд мекунам, телефона поли настройкаш мекунам. Бо шумо нишон медиҳем ки обновид кардаги телефон чӣ хел мешавад. Хоб бардорез. Ҳозир видеоро барои дроз нашидан, видеоро мо мекушем. И баъде ки настройка кардем шем, обновид кардем шем, ҳамаш тугри карда мемонем. Барои ҳамин бардори азиз, агар ки любой телефон бигирем, иншоалло ин магазини мо ҳамаш наван, пачкан, як сол гарантияш қатӣ метиҳем. Ин базармон барои ки гарантия дошт, масъала роҳӣ кардааст. Лекин пеша як бора равон кардан, пеша як кардан, аввал ҳамин зинҳоро хутон бигзарем. Мисолна, боядон аст дина як бародармон омадак, Poco X6 Pro гирифт, телефонша обновид накард. Обновид накард, до конца настройка кард, телефон гирифт рафт, пагашта бо омад. گفت که اومد جان هم تلفنم گفت آپدیت کردن در کار. دیدن تلفنش آپدیت کردن دادمش این شکلی خدا تمام مزیرش از خرسان گشته است. так что любой телефон که магазин ما هستمش оригинал یا سوا гарантия خاطر бо иншалло бачора процент поли настройка карда тури карда метиҳатон. Доставка агар гӯед ба ҳама шаҳрҳои Россияам, ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистонам доставка дорем. Бемаҳол метавонед ки рақамҳои экрамдагида заказ кардан гиред. Боз дар охири видео полное обновление кардаги телефон нишон. Бардора телефонро обновить кардем. Ҳозир процесс дарафтаста уже навбат ба навбат ин программа обновить шудаста. Нав 42 табот ҳозир чанд тамон 36 тамон ва ин инҷа бошад Play Market худаш обновить шуд ба фикрам уже аллакай. Play Market инҷа 23 табот 23 та дигаш монда. Инҳоро бояд обновить шаванд ва телефон худаш дохили настройкаш дохили настройкаш ба фикрам обновить шудагӣ. Уже аллакай и обновить шудаги будаст дохили настройкаш. И тамом всё. Ҳозир ҳамиёро бо чаша ждат мекунем худо хоҳад. Ина бардори азиз, телефон обновить шуд уже. Ини последний программаш обновить шудаста. Баъд ҳозир последний программашам ина худо хоҳад обновить шудаста. Ина дута дига бо баровард аст тамом. Уже ҳам дута дигаш мондааст. Ҳамин обновить мешавам худо хоҳад ҳозир тамом. Ва телефона ниё кунед. Полнин чизоша обновить кардем, гирифтем. Иҷа дар бораи функсияи навш гап задистай. Полни телефон обновить кардем шуд. Ана ки бардори азиз, телефон метавонед ки свободно истифода баред. Заряди телефон ҳамун дина бега, масалан интернетиш то ҳами ҳозир соат 11 саҳар я хай 12 шудастай. То ин вақт ман истифодаш бурдастам ба интернет. Дина чӣ хел ки дида буден 40% буд. Интернет хатин хай истифода бурдамуш. Ҳозир ростига бардори азиз, телефон зарядаш 24% шудай. Бисем мақсад чӣ қадар телефонам мақсад обновить ки настройкашо туғри кунед, ҳамон қадар хубтару беҳтара барои шуморо. Следующая станция Бутырская.
вақте ки шумо дар станция Бутырская мерасед, вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зелёний раҳнамоӣ мекард. Лестница Полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. баъди гардиш кардантон шумо аллакай торговый центр Зелёнийро мебинед ва дохили торговый центр Зелёний кишидед, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат бар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизорем.